додгоҳи шаҳри Душанбе Саидамад Раҳимов писари ҷаҳонпаҳлавон Саидмӯмин Раҳимовро, ки ба иттиҳоми куштор айбдор мешуд, ба муҳлати 20 сол маҳкум ба зиндон кард. қаблан айбдоркунандаи давлатӣ айни чунин ҳукмро аз додрас талаб карда буд. аз қарори додгоҳ тарафи маҳкумшуда изҳори норозигӣ кард. зерҳимояи ман тарафи мурофиаи судӣ изҳори пушаймонӣ карданд. аз кирдори кардашон сидқан пушаймон шуданд ва ҷавонишон, фарзанди ноболиғ доштанашон, ягона сарбони оила буданд, дар хона фарзанди калонӣ ба шумор мерафтанд. ҳаминро аз суд хоҳиш карданд, ки ҳамин ҳолатҳо ба инобат гирифта шавад ва нисбатшон ҷазои сабуктарак татбиқ карда шаванд. ва аз тарафи хишовандони судшаванда гуфтан намонад, ки ба ҷабрдидаҳо ба падару модари ӯ ба маблағи 52 000 сомонӣ ҳамчун зарари маънавии онҳо пурсидан бурда расонида шудааст ва онҳо дар баъди қабул кардани ҳамин маблағ ваъда карданд, ки дар суд омада аз даъво даст мекашанд, аммо ба гуфтаи худ наистоданд. иддаои пулгирӣ ва аз даъво даст кашиданро хонаводаи ҷавони кушташуда Муҳаммаҷовид Зокирзода беасос хонданд. онҳо гуфтанд, нисбати ҳукми додгоҳ эътироз надоранд. нисбати ҳукми суд розиам. барои чӣ? ба хотире ки кӯдаки ноболиғ дора. ба иттилои вазорати умури дохилӣ, Саидамад Раҳимови 22 сола Муҳаммаҷовид Зокирзода сокини ноҳияи Варзобро, ки ҳамдигарро мешинохтанд, бо 17 зарби корд аз ҳаёт маҳрум сохтааст. ин ниҳод мегӯяд, ҳодиса 5 август дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсии Душанбе ва дар заминаи Қарз рух додааст. ба мурофиаи додгоҳи имрӯза, ки ҳукм эълон шуд, ба рӯзноманигорони Радиои Озодӣ иҷозаи ворид шудан ба толори додгоҳ дода нашуд. ин қазия аз он ҷиҳат мавриди таваҷҷӯҳи баъзе расонаҳои хабарӣ ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ қарор гирифт, ки маҳкумшуда писари ҷаҳонпаҳлавон марҳум Саидмӯмин Раҳимов аст. солҳои ахир муноқиша миёни ҷавонон, ки гоҳе ба кордзаниву куштор анҷом меёбад, ба як масъалаи ташвишовар табдил ёфтааст. тибқи иттилои вазорати умури дохилии Тоҷикистон, дар 6 моҳи соли ҷорӣ бо ширкати ҷавонон беш аз 1900 ҷиноят содир шудааст. Алишер Зарифӣ, Амир Исаев, Радиои Озодӣ, Душанбе.